خیلی به هر کس موفق نمیشه، لیکن حقیقتا بسیار مهنتور زیاد است. حضرت هم در کتاب منبهاتش بسیار پنده های زیبا آوردگی. حقیقتا کتاب خودشم منبهات به معنای همین بگیم یک بودیلنیک شکلی که زواناف میزنه بیدارت میکنه، این منبهاتش معنوش بیدار کننده ای. هر یک انسانی که وقتی میخونش همون شکلی در همون کتاب دل میبندی. بسیار بسیار جمع آوری خوب کرده گیده. همونجا نگاه کرده میگه بین همش یک اگر چند حضرت قال علیه السلام آورده است، ولی الله دانا هست. ما در نسبت حضرت جاخیگان ایران این عنوان حافظی داره، مردک محدثه، ولی به حیث یک بسیار نصیحتی زیبا میگه که من اصبح لضیق المعاش. هر کسی که اگر سحر مثال از خواب میخیزه و بسیار مقصد حزینند لضیق المعاش، بسیار مقصد غمگینه از همین تنگی های زندگیش، بسیار خیلی و خیلی مقصد خفای بگیم یا بسیار ناراحته که همین تنگی زندگی مقصد دستی مرا گرفتگی است. میگه در همین حالت میگه وقتی انسان با همین خیل اگر از سحرخیزی کرده باشد، اینجا میگه من اصبح یشکو لضیق المعاش فکأنما یشکو ربه. هر کسی که از همین تنگی زندگیش شکایت میبره، میگه این آدم میگه یعنی همچون الله مهربان شکایت کردگی است. کوچ خیلی حدیث داریم که پیامبر نازنین گفتگی است که اگر کسی اگر ناداریش در پیش کسی اگر آشکار کنه، هیچگاه از همین حالت بیرون نمیشه. همین خیلی زمان، همین نفس، همین دنیا، همین خیلی ما کردگیه که برای 4 تنگه نامدراک ما باید بکنم بگیرم، هزار خیلی گردن ما کج میکنم که همین یگان سوما بگیرم. پیامبر گفت که وقتی تو خودت در همین حالت آورده باشی تو اکه همین کمبغلی عیب نبود، لیکن وقتی همین همچی یک چیزی بسیار همین پستی خودتا بگیم اکه در پیش یک کس که آشکار کردی، تو یک عمر در همین حالت باقی میمونی. اگر به شرطی تو همین را پیش الله میبردی و پیش خدا دا اگر آشکارش میکردی، زود بود که خداوند تو را از همین رهایی میداد. لیکن ما همین مراجعت نداریم که ما این خدای مهربان در آخرانی که ای همه جا امیدو ما کنده شید، بعد ای روی ناامیدی بعد الله دا ما و شما دست میبرداریم. این خیلی در مد اول ما از خدای مهربان تکیه نمیکنیم. اگر همینجا اگر میگه شخصی که شکایت میکنه ای تنگی زندگیش، میگه این همچنان است که یعنی الله را شکایت کردگی. یعنی هیچ وقت انسان باید که در هر حالتی که خدای مهربان انسان قرار میده، به همون حالت خودش باید که او
шукргузориша дошта бошад ва қаноат бояд дошта бошад. барои чӣ мо ҳадисҳо мехонем ки ман асбаҳа минкум оминан фи сирби муофан фи ҷасадӣ индаҳу қуту явмӣ факааннама ҳизат лаҳу дунё биҳазофириҳо. саҳар хесе ки кулбаҳакат обод, хуб ҳамаи узвҳот мақсад ҳеҷ кадомаш ягон маъюбу маслуқу ягон беморӣ нест. як рӯза хӯрок дар хона ҳаст, пайғамбар гӯ ҳамин дунё ҳамин чизе ки доштра дода шуд. ҳамин мисол дар ин шикоят бурдан дар кор нест. дуюм мега насиҳати дигаре кардан, гуфтанд ки ҳар касе ки агар саҳар аз хоб мехезаву ин одам ҳам мақсад ба чӣ мехеза, мисол ба як ҳолати аз ҳамун тангии зиндагиш боз, инам аз нодориҳош ба ҳамин ҳолат мисол айҷога баланд мешавад, ҳамун бигем ғамдор ли умури дунё, барои ҳамин корҳои пешнарафтагиш, корҳои мисол ҳамин ранг нагирифтагиш, хай халас ҳамин корҳош мондааст, ғами ҳамин корҳои дунёшо мехӯрад. мега ин одам мега асбаҳа сохитан алаллоҳ, як инсоне ки субхезӣ кардаасту, вале бадбахтиш дар ҳамие ки ба ин андешҳое ки ин одам аз ҷойгоҳи хоб берун шид, худша дар ғазаби худо мубтало кард. ва дар ахир баъд чӣ гуфт? сеюм насиҳаташ гуфт, ман тавозаа лиғанӣ лиғиноҳу фақат заҳаба сулуса дини. ҳар касе як одами бадавлата ба хотири давлатдориш агар тавозуъ кунад, ин сеяки дини инсон аз байн мерафта. мо тавозуъмон мақсад мо дорем, ҳадис дар боби тавозуъ дорем ки агар мо як каса ба хотири худо агар тавозуъ кунем, аллои меҳрубон бо то чанде мақоми моро, мартабаи моро баланд мекунад. агар ба хотири худо бошад, ба хотири худо. лекин мега агар ҳар инсоне ки ба хотири молуш, агар вақти инсонеро агар ӯ чӣ кор мекунад, тавозуъ мекунад, аллакай сеяки дин аз байн мерафт. яъне ҳеҷ гоҳ бародари азиз, аслан ҳамин хеле аз гап дар сари ин меравад ки худи ҳамин одамда хатар дорад. вале барои чӣ мегӯянд ки одами орён бошӣ, агар мисол ман дар як буруки холӣ бошам, болом агар луҷ боша, мегӯянд якдигара оғӯшта нагиред, якдигара мисол дӯстай рафиқтай оғӯштам нагиред. дар китобҳои фиқҳӣ иҷозат наметад, ё буса кардана иҷозат наметад, зеро ҳаминҳо мақсад хатар дорад, дар худи инсон хатар дорад. ҳамин бигем ана ҳамин тамаллуқкориҳо, ана ҳамин мақсад тавозуъҳои бемаврид вақте ки мекунем, худи ҳамин инсона бемор мекунад. ин дигар на танҳо барои як нафари молдор, ҳар нафареро ки агар аз молдорҳо ёфт, ин корш дигар ҳамин мешавад. ин фақат дигар ӯра чӣ кор мекунад? мақсад фақат тавозуъ мекунад. тавозуъи ба хотири ҳамун дунё ҳай. и ҳам бинен ин гандагиш дар чие ки барои чи ҳадисҳои пайғамбар аст ки мега уҳрусу туроб ала вуҷуҳил маддоҳин. як нафаре ки тара вақте васф мекунад, таъриф мекунад, хуб шумо мушти хока бигиред, дар чеҳраш бизанед, зеро ки ягона одаме ки тара аз боду бухор меброра ҳамуай. ана ҳамин тавозуъҳои мо ҳам ҳамора ҳамин хел мекунад ки гӯё ки дигар оно дар мадди аввал ҳамо истодагиянд. ҳамонҳоро ана ҳамин бигем тавозуъҳои беҷои мо кардагием хел. аз ҳамин лиҳоз мисол ана
ҳазрат гуфт ки мақсад ҳар касе тавозун мекунад ба ҳамин хотир бошад агар ҳар оина чи аст сеяки дин шайбайн меравад. вале як қиссаро як бор гуфта будем ки дар китоби худо хайрш диҳад ана китоби абдулваҳоби шаъронӣ хондем. шаърониш ай шаъровӣ бо фарқ мекунад. ин шаърониш мегӯяд ки ҳамин ҷаноби имом муҳаммад шогирди ҳазрати имом абу ҳанифа буд. имом муҳаммад яке аз шогирдои бисёр маъруфу машҳури ҳамин ҷаноби абу ҳанифа яке ҳамин имом муҳаммад буд, яке имом абу юсуф. ана дар бисёри масъалаҳо ҳам хилоф қатъи ҳамино кардагӣ. мега вақте ки шоҳ ҳамун замона даромад, шояд ҳамун халифа мансур буд, вақте ки мега даромад имом муҳаммад аз ҷош нахест. мега бин ҳама хест вай нахест. мега баъд мега медонем иллатшда чӣ буд. баъд мега биё аз даҳани худи имом муҳаммад гӯш кунем ки имом муҳаммад чӣ гуфт. мега вақте ки бо мақсад подшоҳ салом кард, гуфт ки халифа гуфт аз ман хафа наша, гуфт итоати ту воҷибе, гуфт шумо халифаи мо ҳастем, лекин агар ман мехестам ҳайбату виқори дин ай байн мерафт. ман ба ҳамин хотир гуфт пеши шумо баланд нашидам. барои ҳамин чӣ тарафҳоеро аҳамият медоданда, дигар фикри ҷони хича намекард. фикри будану набудани хича дигар фикр намекард. барои ҳамин яъне моҳо пулдору молдор намеравад. мол ҳам аллоҳ ба онҳо додааст. худои меҳрубон ба ӯ додааст. ва аллоҳи меҳрубон бо дар баробарш агар тавфиқш дода бошад ки аз ӯ мол эҳсон кунад ва хайр кунад, хуш ба ҳолш дигар. ин беҳтарин аст. вале инҷа гап дар сари ин меравад ки ҳамун нафарҳое ки мисол вақте онҳоро ба ҳамин хотир бин дастҳо мисол дар пеши баршонай, ин бисёр як хатари калон дорад, ҳам барои он мардак, ҳам барои худи инсон. ин насиҳати як хурдакаке ки ай ҷаноби ҳаҷари асқалонӣ ки гӯем дар китобаш овардааст, агар чанде пандҳои андак метаву, лекин дар даруни инҳо бисёр маъноҳои баланд истодагӣ. агар мо ҳар як насиҳатҳои ино агар бошад бархурдор шем, бисёр инам барои мо шумо хайри зиёд дорад. Шоҳ Юсуф худо баракат диҳад бародари азиз. аллоҳ нигаҳбонат бошад. бисёр ташаккури хеле зиёд гузаштагонта худо раҳмату мағфират кунад. хаяку ҳақиқатан ҳамун эҳсонҳову хайрҳое ки мисол аз тарафи шумо мешавад, ҳамун алядул улё хайру мин яди суфла пайғамбармон мегӯяд, дасти диҳанда ҳама вақт беҳтарай ай дасти гиранда. агар дасти шумо ки дасти диҳанда аст, иншоаллоҳ ира беҳтар мегӯяд аз дасти одамҳое ки гиранда ҳастанд. барои худовандат сипосгузориам кан дар кор ки аллоҳ барои шумо дастҳое дода ки диҳандаанд. ира худои меҳрубону сипосгузорӣ кан дар кор ки ҳақиқатан худованд дар баробари оне ки мисол кам ё зиёде ки барои инсон метаву бо ӯ бо ҳамора мисол ҳаракат мекунад ки мисол эҳсон кунад ва хайр кунад, ин бисёр неъмати баланде ба худо ки ира шукргузорӣ канда. ва шумо дар мисол эҳсонҳотон ҳеҷ вақт бо ваъдаҳое ки аз аллоҳ ва расули ӯ аст, шумо ҳеҷ вақт камбуд намекунед. агар дар ин тиҷоратҳои берунатон аз ҳисобҳои мисол курсай ай ҳисоби мақсад ягон рафтои дигаш агар тиҷоратотон ягон хасорот шавад, имкон дорад. лекин хайре ки дар роҳи худо мешавад, як кори неке ҳаст ки фақат дар иҷа бурдай. дар иҷа ҳеҷ вақт мисол ба зиён нест. ҳамеша ин як беҳтарин тиҷорате ҳаст ки байни банда байни худо ҳаст.
همین خدا همه احسانات را دستگیر کنند. چند بار در رمضان ها ما آمدیم. الله خیر بده شاه یوسف بخیر ما بسیار بر وقت می اومدیم. او وقتی که خدا با توی دوی دیگه با نگهبان تو باشه. میل محبت ها با خواهشمون با دین خدا زیاد کنه. یا